Onday hayotobara mona kameram kocha kış mekinam peshad megirem yormash. Didiya kaxionacha ruy rushod qati ubacha raft mara kidad kard. Memati мо 1 миллион бор гуфта будем. Кай гуфти ака? миллион бор мегуфтем ку амирӯзо. Хай майк ҷумедони ҳарром авхали мекунам. Ма ба хути рӯ лабои кора кардам, не ки ӯ ҳарром кидад кард мара. Ҳамаш хуб мешавад. Ранги ӯ дига ман намеём да ягонҷо. На тавбара. ғам зада нашадаи ҳаёт. И ошиқҳо беҳуда реперист наштанд, мерам реперист мешавам. Наша илтимос. Ака, сара вайрон накун.